Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Ҳамин ки тарафдора ки ин ҳамин гандонои кончинако оз машғула нишон медиҳед. Ҳамиёра ҳамаша якта ба якта қапида депорт кунанд. Шумо тарафдор ҳастед ё ку дар комментар нависенда мамону видеора чикор кард агар некисиёшо ира бе шармандора. Ебашатся нахуй. Дойдет с топором нахуй, все дела, блядь. Куда, блядь, топор положи, ёб твою мать нахуй. Как нахуй? Я сейчас ментов вызову еще. Ҳамин шумо тарафдор ки ҳамин ҳаромора, ҳамин ҳаромзодора надесен. ин ҳамиёра ҳамаша депорт на ки тарафдора. шумо агар тарафдор бошед дар комментар нависед. На самом деле ман ҳамиёра ҳамиёра ташкил мекунем, ҳамаша дафна растеравам. лекин хеле депорти сесола яхоями депорти нами хеле ин ҳами хеле ҳаромзодои айсак шудаги айфоша шудагиёра я ҳаётина депорт кардан наку. Ё тоҷик ҳам нестан, ё номи тоҷика пас кардаста, ё просто дар тоҷикистон ҳамин ҳаромиёт таваллуд шудагианд омадан нообуруи тоҷика мерезонанд. бовар кунед ин ҳами хеле айпиш ин ҳами хеле питухои кончунӣ мегӯянд ба сари якдигарша зура не очағароя бинед ҳаромиёра бинед якдигарша корчав таваршаб доранд. фаҳмидед якдигарша корчав таваршаб доранд ки дар вақте ки ёра дар куншон мегӯянд боли бо мега ина бардаи тоҷик аққурат кард. бо ина бо видео бо ҷазир бо якадом питух мега ки бардаи тоҷик аққурат кард. ин хеле ҳаромзодо обуруи миллати моро ин ҳамин ҳаромзодо пас мекунанд ки ин айфоша шудаги шакало тоҷика тавару корча задаста. ман ҳамин хеле питухора тарафдорӣ намекунам. лекин касе ки ин ҳамин питухора тарафдорӣ мекунад ин ҳамин тира ҳамин касе ки ҳаминро тарафдорӣ мекунӣ ку меги хуб кара агарша корча зад. ман ҳаминро тира питух ҳисоб мекунам. любой гап занед гап зан. номерои ватсапи ман +7 910 408 676 бо ягон питуху телефон гаи питухора пушти гирифтӣ медонӣ ки дар ютуб мебурем баъд питух буданта ҳама бо медонад. ман хеле тоқаре вес подписчикон медонанд ки там питухи пушти нам хелера мегирӣ. ин ҳаромиёра би Ебашатся нахуй. Дойдет с топором нахуй, все дела, блядь. Куда, блядь, топор положи, ёб твою мать нахуй. Как нахуй? Я сейчас ментов вызову еще. ё фақат тоҷик киштанд ё ин ҳамин ҳаромзодо ку чанди тоҷика киштагианд ку ҳамаша дар гардан ин ҳамиё задан наку ё govсуд кардан наку ки дигар питухи ояндае ки баъди ҳамиё мебиёяд хеле ҳамин ранг ҳамин питух дар Россия мебиёяд ҳамин кунтеҳо бинанд ки тоҷика чака шудан наку зуршон ба тоҷик мерасад. фаҳмидед ин ҳамин галубоё ин ҳамин ҳаромизодо айфоша шудагиё як бор ман ҳамиёра дар сари суди ҳувайдо надидам ки ҳамин қазуранд. як бор наомаданд дар бари ман наистоданд ки гӯянд ки акаи Фахриддин мо қатъи ин ҳамин суд даем мисол чи хизмат дидем. ё фақат тоҷик кишида гаштанд. иншаалло догу ҳастем ки ҳамаи ҳамиёра депорт кунанд. ҳамаи ҳамиёра депорт кунанд. ман ҳозир ира полни бо телеграм мехоҳам дар куҷо шудагаи кор полни анамо отдела занг мезанам. ин отдели Чехов дошта буда. Чехов ҳозир ҳамин рӯз ман Чехов ҳам следственный комитет ҳам милисаҷда занг мезанам ки ин хеле питухора полни депорт ҳамаша чӯкати зада назада ба сари тоҷика дайдаги ҳамаша нахуд сир кунанд ҳамин Россия дафт нараванд. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ бошад. касе дар ки видео маххур шид фикротон нанависен. касе ки маххур шид нашид карочи фарқ надорад лайктона монед ва обуна шавед дар канал. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ бошад. дилам дар мардуми тоҷик месазад ин пишти хеле ҳаромиҳо дигар одам проблема мешавад. обод ва сарбаланд бошед. яке гапи ман дар гӯши ягон кас гӯшхӯрош расида бошад ай ҳаматон бахшиш. лекин пишти ҳам хеле питухора касе мегирад метавонед ки занг занед ман шуморо дар ютуб нашр кунам бинанд ки шумо охири ранг ҳамиё як питухи дигаед. обод ва сарбаланд бошед подписчикҳо. ман тарафдори хеле ҳаромон нестам.